Дар дарсе ки ман будам 2 рӯзда Виктор Кузнецов буд, основатели всеинструменты.ру 12,000 кор кард. Хона қонуну қоида дора ку бояд иҷро кунӣ. Ки кадаги қонуну қоидаро? Соҳиби кор. А мутахассиси сахт метона ба ӯ қонуну қоида розӣ нашавад. Метона? Ки прафа иҷада. Ака системаи ҳама ҳар хел да ака. Анка нигоҳ кунед, шумо нон мефурӯшед. Ба фикри шумо нон фурӯхтан қийтара шумода ёки мада дарсои хидматгирӣ фурӯхтан қийтара. Шумо ҳаматон метонем бигем ки корхона бе ман пеш намеравад. Ман метонам хати шумо спорит кунам. Нома агар ки шумода мегуфтам ки ай шумо бе хитон мешавад, то ай ма бе ман намешавад барои ки дарсои ман. Ман метонистам гуфтам, лекин дар набудани мазал пурши. Бовар мекунед ду модат ягон маҷлис кадаги нестам. То есть якум чиз шумо бояд ба кала бигирен ки мани прафу миҷа. Ана ин ки ҷа коргаро тупоян, инош намефаҳманд, иш намефаҳманд. Оиди роҳбарият картина мира шумо хатоай. Проблема намиҷа. Фаҳмиши шумо дар бораи профессионал кияй, чихелияй, бояд ба кор чихели гирифта шавад, чихе кор дода шавад. Нами фаҳмиш хатоай. 100%. То ту қарор қабул накунӣ ки действительно эҷа айби ман. Чихе ман ҳами одаморо ҷамъ кард. То есть чӣ ба ман наметавонам мутахассис дошта бошам.